ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷаласаи навбатии ситоди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки муовини раиси вилояти Суғд Зариф Миртадо ва дигар масъулин омодагӣ ба таҷлили Наврӯзи вилоятӣ дар шаҳри Панҷакент ва бунёди иншооти ҷашнӣ мавриди таҳлилу баррасӣ ва вазифаҳои навбатӣ қарор гирифт. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. дар толори калони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр таҳти роҳбарии муовини раиси вилояти Суғд Зариф Миртадо ҷаласаи навбатии ситод оиди омодагиҳо ба ҷашни Наврӯзи вилоятӣ баргузор гардид, ки дар он муовинони раиси шаҳр, масъулони шӯъбаву бахшҳо ва дигарон иштирок намуданд. дар ҷаласа ҳисоботи масъулони соҳаҳо оид ба рафти омодагӣ ба ҷашни Наврӯз шунида шуд ва масъулон вазифадор гардиданд то камбудиҳои ҷойдоштаро сари вақт ҳал намоянд. дар ҷаласаи ситод вобаста ба сари вақт ба истифода супоридани иншооти ҷашнӣ, вусъати корҳои сабзу хӯрамгардонӣ ва ташкили ҳашарҳои ободонӣ, муовинони раиси шаҳр, мудирони шӯъбаю бахшҳо, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ, сарварони муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва дигар шахсони масъул мавриди пурсиш қарор гирифта дар назди онҳо супоришҳои мушаххас гузошт. дар хотимаи кори ҷаласаи ситод муовини раиси вилояти Суғд Зариф Миртадо бори дигар таъкид намуд, ки мо ҳамагон бояд дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзодаро дар самти иҷрои нақшаҳои муайян шуда сари вақт ва бо масъулияти баланд ба иҷро расонем. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. тантанаҳои наврӯзӣ дар диёри босониямон бо чорабиниҳои рангоранг идома дорад. гузориши хабарнигорони мо аз чорабиниҳои наврӯзӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25-уми шаҳраки Суғдиён таҳия шудааст. ҷаҳонӣ гардидани ҷашни Наврӯз аз он гувоҳӣ медиҳад, ки дар шароити кунунӣ воқеан ташаббусҳои сарвари давлати мо ҳамчун ибтикори инсонгароёна ва ифодагари нiyozҳои башарият аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ истиқболи самимӣ пайдо намуда, мавқеъ ва мақоми кишвари соҳибтамаддуни моро дар арсаи олам боло мебардорад. бо ифтихор аз ин иқдоми наҷиб ва шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола ҷашни байналмилалии Наврӯзро сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент ҳамчун нишонаи эҳёи табиат, рамзи сулҳу дӯстӣ ва робитаҳои неки байни халқу миллатҳои гуногуни дунё истиқбол мегиранд. дар шаҳраки Суғдиёни ҷамоати деҳоти Косатарош ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. чун анъана дар ин рӯз сокинони шаҳраки Суғдиён бо оростани хони Наврӯзӣ ва эҳёи расму суннатҳои миллӣ ба идгоҳ ҳозир шуда, маҳсули дастранҷашонро ба тамошо гузоштанд. дар оғози тантанаҳои Наврӯзӣ меҳмонон аз намоиши дастурхони идона, таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дидан карданд. дар маросими тантанавӣ муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода зимни баромади хеш табрикоти раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқро ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз қироат намуда, сокинони ҷамоати деҳоти Косатарошро табрику муборакбод намуд. ҳамзамон дар ҷараёни чорабинӣ якчанд нафар хонандагони болаёқати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 шаҳраки Суғдиён ба номи Бобоҷон Ғафуров барои ноил гардидан ба комёбиҳо дар раванди донишомӯзӣ ва ишғоли ҷойҳои намоён дар олимпиадаҳои байналмилалии мактаббачагон бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз карда шуданд. чорабинии идона бо пешниҳоди барномаҳои консертӣ ва суруду таронаҳои динишини Наврӯзӣ идома ёфт. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов.
барномаро идома медиҳем. Солҳои 2022-2026 дар асоси паёми пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои рушди саноат эълон шудааст. дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати бунёд ва барқарор намудани корхонаҳои истеҳсолӣ тадбирҳо амалӣ мешаванд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо мутаваҷҷеҳ бошед. аз рӯи иттилои масъулини шӯъбаи иқтисодиёт ва савдои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ҷанбасти соли 2021 шумораи корхонаҳои саноатӣ ба 17 нафар расонида шуд. тибқи нақша дар соли 2021 бунёди боз 10 корхонаи саноатӣ дар партави эълон намудани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. айни замон дар соҳили дарёи Зарафшон коргоҳи хумушшағал бо як таҷҳизоти замонавӣ фаъолият намуда иншооти биносозии шаҳру деҳоти Панҷакентро бо ин намуди масолеҳ мунтазам таъмин менамояд. ҷиҳати ба кор ҷалб намудани бонувону духтарони бекор аз тарафи соҳибкорони шаҳри Панҷакент корҳои мушаххас анҷом дода шуданд. коргоҳи дӯстандагии рухшона яке аз корхонаҳои истеҳсолӣ мебошад, ки айни замон барои духтани даҳҳо номгӯй, сару либос ва дигар лавозимоти зарурӣ фаъолият менамояд. соҳибкори ин коргоҳи дӯзандагӣ ба мо дар бораи фаъолияти хеш чунин иттилоъ дод. мо миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор менамоем, ки мо соҳибкоронро пайваста дастгирӣ мекунам. ҷавобан мо иқдом гирифтем, ки маркази хизматрасонӣ, цехи дӯзандагӣ барои духтарон занони хонашин ҷои корӣ фароҳам орем. дигар аз корхонаи соҳаи саноат дар шаҳри Панҷакент ҷамъияти саҳомии кушодаи мармари саraz мебошад, ки бо иқдоми соҳибкорон дар сехҳои истеҳсолии он таҷҳизоту олатҳои замонавӣ насб гардида барои истеҳсоли тахта, сангҳо ва дигар масолеҳ аз мармари минтақа корҳои зиёдӣ амалӣ шуданд. яке аз корхонаҳои саноатии соҳаи хӯрокворӣ дар шаҳри Панҷакент ҷамъияти саҳомии кушодаи Широз мебошад. ин корхона аз соли 2019 ба ин ҷониб амал намуда фаъолияти он сол то сол беҳтар мегардад. айни замон дар ҷамъияти саҳомии кушодаи Широз 8 нафар мутахассисон ба истеҳсоли 16 номгӯй маҳсулоти ширӣ машғул буда ҳамарӯза дар мағозаю дӯконҳои шаҳри Панҷакент харидории маҳсулоти ҷамъияти саҳомии кушодаи Широз рӯз то рӯз беҳтар гардида ҳаҷми истеҳсолот аз рӯи иттилои масъулин сол то сол бештар мешавад. طبق قرار شورای اسلامی جمهوری تاجیکستان ماه شریف رمضان از 2 اپریل سال 2022 آغاز می‌یابد. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. расман эълон карда шуд, ки санаи 2 апрели соли ҷорӣ оғози моҳи шарифи рамазон аст. фитри рӯза 7 сомонӣ ба ҳисоби гандум ва 80 сомонӣ ба ҳисоби мавиз барои шахсони нисбатан доро. нисоби закот 35 000 сомонӣ, ки аз ин маблағ 875 сомонӣ закот пардохт карда мешавад. фидияи рӯза барои соҳибони узри шаръӣ ба миқдори 420 сомонӣ барои 30 рӯз. дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад. таҷлили наврӯз дар маҳаллаи шафтолузор бо риояи анъанаҳои миллӣ бо шукӯҳ таҷлил гардид. тафсилоти бештар дар гузориши барномаи мо.
наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимии мардуми ориёнажод буда таи 6000 сол аст бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил мегардад. мардуми маҳаллаи шафтолузор низ ин ҷашни бостониро бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлативу ваҳдати сокинони кишвар бо хушӣ истиқбол намуданд. нафаси тозаи наврӯз муборак бошад, чеҳраи поки дилафрӯз муборак бошад, ҳама ҷо хуррамию тозаҷавонӣ бинам, ҷашни фархондаву фирӯз муборак бошад. мо имрӯз дар маҳаллаи шафтолузор бо дӯстону ҳамсоягон деги суманак мондем, то ки наврӯзиро бо хушбахтию хушрӯзиҳо гузаронем. ман аз номи худам ва аз номи кулли аҳолии шафтолузор тамоми мардуми тоҷикистонро ба ин рӯзи муборак, ба наврӯзи оламафрӯз табрик ва муборакбодиҳо мегӯям. бигзор дар хонадони ҳамаи мо шодиву сурур, хушбахтиву хушрӯзиҳо бошад ва мо дар осмони софу беғубор зиндагонии хушбахтона умр ба сар барем. боди наврӯзӣ биё, ризқу ҳам рӯзӣ биё, ғам бирав, шодӣ биё, бахту пирӯзӣ биё. сокинони маҳалла бо нияти рейсҳои неку осоишта ва амалишавии орзуҳо деги суманак гузоштанд. чун анъана дар баробари суманак боз таомҳои дигари миллиро омода намуда гирди дастурхони идона ҳамаро сарҷамъ карданд. наврасон бо иҷрои рақсу суруд ва бозиҳои гуногуни миллӣ наврӯзро хотирмон гузаронданд. بهار آمد صدایی بلبل آمد، نسیمی فارمو بوی گل آمد، لباسی سبز را صحرا و برق کرد، کلاهی سبزسفید آلو به سر کرد. بهار آمد چمن گل پوش آمد، دلی ما بچگان در جوش آمد. خانه به خانه پریده در مکه که نوروز باد آمد. بهار آمد گلی سبزن قطار آمد، به دهقان وقتی کار آمد، بهاری لاله‌زار آمد. оғози соли нави аҷдодиро сокинони маҳаллаи шафтолузор бо шодиву сурур истиқбол карда баҳри якдигар ва мардуми шарифи шаҳру деҳоти Панҷакен хушбахтиву хушрӯзиҳо таманно намуданд. шӯрои собиқадорони сарбозони байналмилалии шаҳри Панҷакент аз вафоти бемаҳалли сарбози интернационалист Одинаев Ҳамро Ҷумабоевич андӯҳгин буда ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони шодравон ҳамдардиву тасаллият ва аз даргоҳи худованд сабри ҷамил мехоҳанд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таҳниятиву хонободиро хоҳонем. хайр.